соли 2021 вақте ки дар хонамон чайник надоштем, розыгриши чайник гузаронида будам барои командаи беҳтаринам. то ин дам зиёда аз 10,000 тӯҳфа барои духтарои командам равон кардам ки ҳамаш аз сидқи дил буд. ҳатто соли гузашта роҳат ба ҳаҷҷи умра насиби шогирди азизам Манижаҷон шуд ки мо сабаб гардидем ки ҳамроҳи шавҳарашон дидори хонаи Аллоҳ насибашон гардад. акнун духтарои командамон кати маслиҳат кардем ва хостем ягон тӯҳфаи ғайриоддӣ монем ва қарор кардем ки боз сабаб шавем ягон хоҳари моро худованд ба дидори хонааш насиб гардонад ва на танҳо роҳат, балки боз тӯҳфаҳои беҳтарин аз ҷониби мо барои духтаракҳои командамон аст. ин аксияи нав барои духтарои командамон барои онҳое ки дар гурӯҳашон эълон карда мешавад. ҳамагӣ 4 каталоги 11, 12, 13 ва 14 лишни балли худро 50 баллӣ кунед ва ҳар каталог дутаги нави чок бозаказаш аъзо кунед. ба ҳамаатон барори кор.